дуруд бинандаҳои азиз, умедворем хубу хуш ва сиҳату саломат ҳастед. Ман Афсона Акобиршо ҳастам ва то чанд дақиқаи баъдӣ шуморо бо тозатарин хабар ва гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно месозам. Имрӯз 21 декабр ва соат дар душанбе 11. Амрико сомонаеро ки бо забони тоҷикӣ матлаб нашр мекард баст. ҳукми як ҷавони тоҷик барои анҷоми ҳаракатҳои бадахлоқона нисбати Навраз. бозиҳои дӯстонаи мунтахабҳои Тоҷикистону Эрон дар душанбе. Амрико ду консулгарии худро дар Русия мебандад. як расонае ки бо забони тоҷикӣ матлаб нашр мекард дар баробари 92 сомонае ки муфаттишони амрикоӣ марбути созмонҳои ҷосусии ҷумҳурии исломии Эрон донистанд, аз ҷониби вазорати адлияи амрико масдуд шудааст. сомонаи рисолат ки ба забони тоҷикӣ ва бо хати кириллӣ барои мухотабон дар Тоҷикистон матлаб нашр мекард, зидди манофеи амрико умумон шудааст. дар ин торнамо ба ҷуз аз хабару гузоришҳо аз Тоҷикистону ҷаҳон ки бо шеваи монанд ба расонаҳои расмии Эрон тақдим мешуданд, инчунин изҳороту муроҷиатҳои ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ низ пайдо мешуд. ҳеҷ гурӯҳ ё созмоне дар Эрон ва хориҷ аз он ба ки тааллуқ доштани ин сомонаро тасдиқ ё рад накардааст. рисолат зоҳиран замоне таваҷҷӯҳи мақомоти амрикоиро ҷалб кард ки пас аз кушта шудани Қосим Сулаймонӣ, генерали баландмақоми эронӣ ба маротиб фаъол шуд ва ҳафтаи даҳҳо матлаби зидди амрикоӣ нашру паҳн мекард. дар санаде ки сомонаи расмии вазорати адлияи амрико рӯзи 16 декабр нашр кардааст, ном ва доменҳои ин сомонаҳо оварда шуданд. Арон Сюарт, муфаттиши бюрои тафтишоти амрико ки баромади ин сомонаҳоро таҳқиқ кардааст, дар шарҳи ин тасмим навиштааст ки сомонаҳо аз рӯи сипоҳи посдорони инқилоби исломии Эрон идора мешаванд ва дар матлабҳое ки зидди манофеи амрико нигаронида шудаанд ба нашр мерасонанд. додгоҳи ноҳияи рӯдаки як ҷавони 18 соларо барои анҷоми ҳаракатҳои бадахлоқона нисбати писари 12 сола ба 160 соат корҳои ислоҳӣ маҳкум намуд. ин ҳукм боиси норозигии модари ноболиғи ҷабридида гардид ки иддао дорад ҳаракатҳои бадахлоқона бо истифода аз ҳолати оҷизӣ ва бозурӣ сурат гирифтааст. دیگه بازوسی نمیبرویا و گفتم که پشت درش دارم که ایستادم بچه جون میگم خب ببرو تورات کنیم و یا میگم چی درم میکشم نگاه میکنم و چه میگم من قفام در میکنه گفتم چون که قفا در میکنه اش کم در شدی و اش کم تخشته نه و چه نه قویل نشید ترس بوده که ترس که نشان داده گوده قویل نشید یکم باراشه. مادری 30 ساله این نوروز پس از آن که دردی پسرش را فهمید و به شوهرش رساند و قول خودش پدری کودک با او هشدار داده است که با جای شکایت نکند که طلاقش میدهد. بعد گفتم که با اومد و چی بگم مرا نمیزنی مرا چی نمیگفتم نه آخه گپ زن من هیچ وقت چی نمیگم مرا امروز دیم تجربه برده قتی برده وای کرده در وش قپیدای خچه دتنم گودگم. این زن در جای کار نمیکند. پس از جدا شدن از شوهر حالا با 3 فرزندش همراه مادرش زندگی میکند که با قول وی وضع زندگیشان سنگین است. میگوید از شکایت به مقامات پشیمان نیست و دادخواهی را ادامه میدهد. پدری جوانی محکوم شده از رفتار پسرش نگران بوده بر این نظر است که شاید در تربیه او کوتاهی کرده است. ولی میگوید نه همه ایده‌های جانب دیگر به حقیقت نزدیک است. میگن که ایروی به عقلش مثال گناه مثال چیز کرده که گناه هم نکرده مثال یگم چیز دلیر نداره یک چیزی کردگی یا برای همه خب مثال همون بگیم بیکار هم نیست قطعی ما همون فرزندی ما دبری ما ساختمانچیم دبرم کار میکنن مثال بیکار هم نشیده یا خیلی چیز مثال چخیلی یا خداوند دشمنی کسی به چیز گرفتار نکنه میگن یا چیزی که چیز کردیم اگر هم بغلتونن تکو. ҳарчанд ҷониби маҳкум шуда ҳукми додгоҳро дуруст меҳисобад, вале адвокати ҷабрдида таъкид намуд ки банду басти парвандаи зерҳимояаш нодуруст сурат гирифтааст. модари Навраз афзуд ки писараш дар мурофиаҳои додгоҳӣ ба равоншиносон дастрасӣ надошта, ҳангоми пурсишҳои додгоҳӣ дар рӯ ба рӯи маҳкум шуда аз тарс наметавонист пурра ҳарфашро гӯяд. рӯзи 18 декабр дар додгоҳи рӯдакӣ гуфтанд додраси парванда дар як давраи омӯзишӣ аст ва касе ҳозир нашуд ки ин қазияро шарҳ диҳанд. равоншиносон мегӯянд на танҳо ноболиғон, балки дар қазияҳое ба ин монанд
аз рӯзҳои нахуст бояд волидон низ ба машваратҳои равонӣ фаро гирифта шаванд. ҳомиёни ҳуқуқи кӯдак пайваста таъкид мекунанд, ки дар мурофиаҳои додгоҳии ноболиғон ширкати равоншиносон муҳим буда, бояд ба ин масъала таваҷҷӯҳӣ бештар шавад. моҳҳои ахир чанд ҳодисаи таҷовуз ба номус ва амалҳои шаҳвонӣ нисбат ба хурдсолон дар Тоҷикистон расонаӣ шуд. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон дар охири моҳи июл гуфт, дар 6 моҳи аввали имсол 16 ҷинояти таҷовуз ба номусро сабт карданд. шумо гузориши ҳамкорамон Алишер Зарифиро тамошо кардед. ЮНИСЕФ хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид бо гурӯҳи Толибон барои таълими ҳудуди 100 000 наврас аз ҷумла духтарон дар Афғонистон созиш кардааст. Сом Морд сухангӯи ЮНИСЕФ ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ҳудуди 680 синфхонаҳои ҷамъиятӣ фаъоланд ва тасмим доранд, ки шумораи онҳоро ба 4000 расонанд. Ба гуфтаи масъули ЮНИСЕФ, аксари синфхонаҳо дар деҳоти дурдаст ва дар манзилҳои зисти сокинон ташкил шуданд ва шумораи хонандагон дар онҳо аз 25 то 30 нафарро ташкил медиҳанд. ӯ гуфт, ки ин синфхонаҳо мактаб нестанд, вале аз барномаи таълимӣ истифода мекунанд. ба гуфтаи Сом Морд, ҳадафи онҳо ҷалби бештари духтарон дар ин минтақаҳои таҳти назорати Толибон ба таҳсил аст. гурӯҳи Толибон солҳо боз бо ҳукумати Афғонистон меҷанганд ва қисматҳои зиёди ин кишварро таҳти назорат доранд. намояндагони ин гурӯҳ ҳоло бо намояндагони давлати Афғонистон барои созиши сулҳ ва поёни ҷанг дар Афғонистон дар Қатар музокира мекунанд. иёлоти муттаҳидаи Амрико хабар дод, ки фаъолияти ду консулгарии худро дар Русия қатъ мекунад. вазорати умури хориҷии Амрико рӯзи 19 декабр тасдиқ кард, ки консулгариҳо дар ду шаҳри бузурги Русия мисли Екатеринбург ва Владивостокро мебандад. ин охирин консулгариҳои Амрико дар Русия ҳастанд, ки шаҳрвандон барои гирифтани виза барои сафар ба Амрико ба онҳо муроҷиат мекунанд. Майк Помпео, вазири умури хориҷии Амрико, бо Ҷон Сулливан, сафири Амрико дар Русия, дар ин мавзӯъ суҳбат кардааст ва гуфтааст, ки ба хотири тадбирҳои амниятӣ бастани консулгариҳоро дар нақша гирифтаанд. баҳси бастани консулгариҳо соли 2017 ва пас аз қазияи марбут ба Скрипалҳо сар зад. Амрико бо эътироз ба заҳролуд кардани Сергей Скрипал, ҷосуси рус, ки дар Бритониё паноҳ бурда буд, консулгарии Русия дар шаҳри Сиэтлро баст. Русия дар посух ба ин консулгарии Амрико дар Санкт-Петербургро баст ва сафари дипломатҳои амрикоиро мушкил кард. тимҳои мунтахаби наврасони то 16 сола ва ҷавонони то 19 солаи Тоҷикистону Эрон дар доираи омодагӣ ба мусобиқоти қаҳрамонии футболи Осиё, ки соли оянда баргузор мешавад, дар душанбе бозиҳои дӯстона анҷом медиҳанд. ба иттилои Федератсияи футболи Тоҷикистон, тимҳои миллии наврасону ҷавонони Эрон аз 21 то 28 декабр дар шаҳри Душанбе ҳузур хоҳанд дошт. бозиҳои дӯстона миёни футболбозони ҷавони ҳарду кишвар дар варзишгоҳи марказии пойтахти Тоҷикистон баргузор мешавад. нахуст дастаҳои мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистону Эрон рӯзи чоршанбе 23 декабр рақобат хоҳанд кард ва баъдан бозии дӯстона миёни тимҳои мунтахаби ҷавонони то 19 солаи ин ду кишвар рӯзи панҷшанбе 24 декабр сурат мегирад. ду бозии дигари дӯстона рӯзи шанбе 26 декабр миёни тимҳои мунтахаби наврасон ва рӯзи якшанбе 27 декабр байни мунтахабҳои ҷавонони Тоҷикистону Эрон доир мегардад. тимҳои миллии наврасону ҷавонон ҳар ду кишвар худро барои рақобатҳои қаҳрамонии футболи Осиё, ки ҳукми интихобии ҷоми ҷаҳониро дорад, омода мекунанд. бонки миллӣ арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 21 декабр чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, ин буд хабару гузоришҳои навиди бомдодии Радиои Озодӣ. сомонаи моро пайгирӣ кунед ва аз воқеаҳои рӯз бохабар бошед. ҳамкоронамон ҳамарӯза ба шумо гузоришҳои ҷолиб таҳия мекунанд. то барномаи баъдӣ, худоҳофиз.